салом дӯстон, шаби шанбе бисёр корҳои аҷиб рух медиҳанд. Барои мухлисони футбол ин шаб маънои бозиҳои бузургтарини футболро дорад. Чандин рақобатҳои ҷолиб аз чемпионатҳои топи аврупоӣ баргузор шуданд. Ҳар яке аз шумо танҳо дучашмӣ доред. Шояд бисёре аз бозиҳоро тамошо карда натавонистед. Мо лаҳзаҳои беҳтарини рақобатҳои асосии шаби гузаштаро ба хотир меорем. оғози мо аз кишвари пур аз тумани Англия хоҳад буд. Аммо қаблан санҷиданӣ будем ки шумо ба канали мо обуна шудаед. Ба ин видео ҳам лайк монед. мо бо хоҳиши дучанд ба кори худ давом медиҳем. дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳои ҷолиби диданӣ дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо хоҳад гузашт ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷамъа коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. пештар аз ҳама дар бораи бозии ҷолиби дастаҳои Астон Вилла ва Арсенал суҳбат мекунем. Сармураббии дастаи Астон Вилла Унай Эмери дар ин рақобат тактикаи 1-1 кучагиро интихоб кард. бозӣ бо шатаву мушт ба маънои хуб ҷараён дошт. Тасаввур кунед, Зинченко беш аз 100 бозӣ дар Премер-лигаи Англия дорад. 10 ҷоизаро ба даст овардааст. ҳамеша наздик ба хати ҳуҷум бозӣ мекунад, вале голи дишаба задааш аввалин голи ӯ дар чемпионати Англия мебошад. Ин футболбоз дар лаҳзаи зарурӣ гол зад дар фурсате ки Арсенал аллакай ба чоғ ғалтидан наздик буд. Эмилиано Мартинес дарвозабони Астон Вилла собиқ футболбози Арсенал мебошад. ӯ аввалин голи худро ба фоидаи Арсенал зада лондониҳоро ба зинаи якуми ҷадвал баровард. бидуни шӯхӣ бошад, Мартинес нишон дод ки фарқият байни сатҳи ҷоми ҷаҳон ва АПЛ аз замин то осмон аст. Арсенал ғалаба кард, аммо мушкилиҳои даста рӯи об монданд. хати дифои лондониҳо беҳбудӣ металабад. бо чунин ҳолат он рӯзе дер нест ки Арсенал боз ба зинаи дӯстдоштаи чорум равад. ба бахти хуши Арсенал, Манчестер Сити дар бозӣ бо Ноттингем Форест 2 имтиёз аз даст дод. шогирдони Гвардиола пас аз ғалаба бар Арсенал қувваи зиёд надоштанд. холанд прицелашро дар хона мондааст ки дар ин бозӣ ягон зарбааш рост нарафт. Ward-Prowse, агар касе ин номро шиносад, ҳам танҳо бо зарбаҳои ҷаримавӣ. ӯ дар ин ҷода яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. Ward-Prowse дар ҳайати дастаи миёнаҳоли Саутгемптон бозӣ мекунад ки дишаб Челсиро шикаст доданд. миллионҳои боули кор накарда истоданд. Грэм Поттер бошад, ба чӯбчаи ҷоддии Гарри Поттер ниёз дорад то ин бесару сомониро ба тартиб орад. ливерпул дар бозии дишаба дастаи Ньюкаслро шикаст дод. агар гӯем ки корти сурхи Ньюкасл дар ин рақобат тақдирсоз буд, хато мекунем. то ин лаҳза ҳисоб аллакай 2-0 ба нафи шогирдони Клоп буд. гуфтан хеле барвақт аст ки Ливерпул хеле соз шудааст. ба ҳар сурат Ньюкасл вақтҳои охир мушкилӣ дорад. як душвории асосии ин тим дар бозӣ бо Ливерпул ин халтурзании Алмирон ва Максимен дар хати дифоъ буд. як лаҳза даври мактабиро ба хотир меорем. дар ёдатон як нафаре аст ки ҳамаро мезад, вале як бачаи хапа ки ба ягон кас кор надорад, дар 1-1 ҳамеша шефи мактабро мезад ва боз аз паси дарсонаш мешуд. дар Олмон дар нақши ҳамин бачаи хапа ки дарсхон дастаи Боруссия Мюнхен-Гладбах аст. бавария ҳамаро зада омада, Гладбахиё ба 2 шатаву 1 мушт боз онҳоро ором мекунанд. ҳисоби 3-2 ва ғалабаи навбатии Гладбах бар мюнхениҳо давоми корҳои соли пор ва пеш аз он мебошад. агар имрӯз Унион бар Шалке ғолиб шавад, ба зинаи якуми Бундеслига меравад. Унион аз шпаргалкаҳои мавсими 2015-2016 Лестер истифода карда истодааст. аз Италия ғалабаи 2 дастаи шаҳри Миланро ишора мекунем. Милан ба силсиланокомиҳои худ хотима бахшида Монцаро шикаст доду Интер бошад Удинезеро мағлуб кард. дар Испания рақобати дастаи Осасуна ва Реал Мадрид диққати зиёд дошт. ба ҳангоми дақиқаи хомӯшӣ мухлисони Осасуна ба нишонии Винисиус гапҳои қабеҳ мегуфтанд. ин на танҳо ноэҳтиромӣ нисбати Вини буд, балки беҳурматӣ нисбати тамоми қурбониёни офатҳои табиии Туркия ва Сурия. Реал Мадрид ҷазои Осасунаро дод. бозигарони рақиб Винисиусро бо тамоми роҳҳо маҳкам карданӣ буданд. ҳатто роҳҳои аҷибам истифода мешуданд, вале ӯ паси голбахшо ба Валверде дод. голи дуввумро Асенсио заду мадридиё боз бо 3 гол ба пойтахти худ бармегарданд. Ди Мария атрофи ҳолати Месси дар ПСЖ ибрози андеша кард. ба пиндошти ӯ Леоро дар пойтахти Фаронса ба таври кофӣ эҳтиром намекунанд.
дар ПСЖ ба Килиан Мбаппе таоми намуди идораро доданд. Ин дар ҳоле аст ки дар дастаи шаҳри Париж беҳтарин футболбоз дар таърихи олам бозӣ мекунад. Онҳо Мбапперо шоҳу вазир ба хотири он карданд ки ӯ фаронсавӣ мебошад ва қаҳрамони ҷаҳон аст. ӯро иҷозати рафтан надоданд. Президент, мардум, ПСЖ ҳама мехостанд то ӯ дар дастаи шаҳри Париж карьерашро идома диҳад. Вақте ки Мбаппе ба ПСЖ омад, одами хуб буд. Ман фикр дорам аз он вақт то ин ҷониб Килиан он қадар зиёд тағйир наёфтааст. яъне аз ин гуфтаҳои Ди Мария маълум мешавад ки дар ПСЖ бояд нафари асосӣ Месси мешуд. аммо бархе аз мухлисони ПСЖ ба ин ақида розӣ нестанд. онҳо ишора мекунанд ки дар набудани Мбаппе вақтҳои охир мо дида истодаем ки дар ПСЖ чӣ гап аст. Марселу Монако дастаи шаҳри Парижро шикаст доданд. дар Лигаи Чемпионҳо Бавария тавонист дастболо шавад. Месси дар бозиҳо бо Марселу Бавария иштирок мекард. танҳо бо омадани Мбаппе бозӣ хеле беҳтар шуд. аз ин лиҳоз мухлисон аз қарори роҳбарият ки нафари асосиро дар ПСЖ Мбаппе медонанд розӣ мебошанд. рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам. ва онҳое ки маро гӯш карданд пули хуб ба даст оварданд. аллакай Лигаи Чемпионҳо оғоз шуд ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Барселона мехоҳад дастпарвари худро баргардонад. гап дар бораи Такефусо Кубо меравад. бозингари ҷавон айни замон дар Реал Сосидад ҳунарнамоӣ карда истодааст. 50% ин бозингар ба дастаи Реал Мадрид тааллуқ дорад. ӯ худаш ин қадарак аст. 50%аш тақрибан 100% ӯ мешавад. бе ҳазлу шӯхӣ бояд донист ки дар фурӯхтани ин бозингар сухани асосиро маъз Реал Мадрид хоҳад гуфт. ҳар дастае ки хоҳиши харидории Таке Куборо дошта бошад бояд ба дари хазинаи мадридиё омада пули мехостаи Реалро пардохт кунад. як муҷарраи асосӣ дар ин масъала он мебошад ки фикри роҳбарияти Реал дар бораи бозингари ҷопонӣ тафовутшаванда ҳастанд. мисол Анчелоти гуфтааст ки Реалро бе ӯ ҳам пеш бурда метавонанд ва Кубо он қадар лозим нест. дар сатҳи болотари Реал бошад бовар доранд ки Кубо метавонад як бозингари бисёр хуб дар Мадрид шавад. ӯ аз арендаҳои Хетафе Малёрка гузашта дар дастаи мисли Реал Сосидад мавқеи худро пайдо карду ҳамеша дар ҳайати асосии тим бозӣ мекунад. пас ӯ дар Реал ҳам ҷои худро меёбад. то охир маълум нест ки Реал ин футболбозро ба Бернабеу бармегардонад ё ин ки тобистони имсол Такефусо Куборо дар Камп Ноу мебинем. таваҷҷӯҳи Реал Мадрид ба бозингари гурҷистони Хвича Кварацхелия рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. ӯ дар серия А голи даҳумашро зада ҷавонтарин бозингар дар серия А пас аз соли 1930 шуд ки голу ассистояш аз 10 зиёданд. ин танҳо як оморе буд то ҳамаи мо сатҳи баланди Хвичаро дарк кунем. бозингари гурҷистонӣ дар Неапл мавсими якуми Марадонаро ба хотир оварда истодааст. мухлисони насли пештараи Наполи мегӯянд ки аз солҳои 80 аз даврони Марадона чунин хати ҳамлаи пурқуввати Наполиро дар хотир надоранд. ин хел нагӯед ки сари қаҳр мекунад. дастаи ӯ олӣ буд. Реал Мадрид тобистони соли ҷорӣ мехоҳад масъалаи ҷалб кардани Хвичаро ҳаллу фасл кунад. аммо мушкилӣ дар он аст ки президенти дастаи Наполе Де Лаурентис барои футболбози гурҷистонӣ нархи калон мондааст то ӯро харидорӣ кардан хеле мушкил бошад. гап сари маблағи 150 миллион евро меравад. гап аст ки агар тобистон Наполе ягон бозингари топро фурӯшад, пеш аз ҳама ин Виктор Осимхен хоҳад буд. Кварацхелия бо ҳамаи роҳҳо нигоҳ дошта мешавад. ва аммо агар ягон даста бо 150 миллион ба варзишгоҳи Армандо Марадона ояд, Де Лаурентис дар назди ин маблағ об мешавад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.